Ба номи Худованди бахшанда ва бениҳоят меҳрубон, салому дуруд хизмати дӯстон, азизон, ҳамватанон ва дар умум тамоми мардуми сарбаланди тоҷик, тоҷикистонӣ. Умедворам, ҳамагӣ хубу хушу солим ва дар як зиндагии хубу орому осуда қарор дошта бошем. Чун ҳар вақта, барномаи «Садои мардумро» шурӯъ мекунем ва тӯли чанд соати дигар хизмати шумо дар пахши зинда хоҳем буд. Қабл аз оғози барнома аз ҳамаи дӯстон, азизон ва он касоне, ки дар ин бахши мубориза бо мо ҳастем, ки бахши таблиғот ва иттилоот ҳаст, хоҳиш мекунем, пахши зиндаи барномаро ба дигар расонаҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ равон бикунед, то ки мо шумо тавонем ин шом як суҳбате дошта бошем роҷеъ ба қазияҳои дохили ватан ва он чизе рабт дорад ба мардуми тоҷику тоҷикистонӣ, ки ҳамарӯза дар саҳфаҳои иҷтимоӣ, дар зиндагии рӯзмарраи мардуми Тоҷикистон мо шумо мебинем. Агар хурсандӣ аст, тӯй аст, хушбахтӣ аст, бадбахтӣ аст, ҳар ҷое ки мебинем, ки рабт дорад ба мардуми мо, мо ҳарф мезанем, мутмаин бошем. Вале шояд саволҳое инҷо аст, ки чаро фақат аз камбудиҳо, аз мушкилотҳо гап мезанем? Ростӣ, воқеан ман ҷое намебинам як амалеро, ки боиси ифтихор ва сарбаландӣ ва фахри ин миллат бошад. Фақат ман ҳар ҷое мебинам, ки як шаҳрванди Тоҷикистон меравад, дар болотарин, хоб, организатсияҳои хориҷӣ мубориза мебарад, даст боло мешавад, ман аз ҳамин минбар онҳоро табрик мекунам, мегӯям: муваффақ бошен, сарбаланд бошен. Воқеан шумо дар риштаи худтон тавонистен обрӯи ин мардума, мардуми сарбаланди тоҷика баланд бикунед. Ҳамин чиза метавонам гуфт, аз ин зиёд дигар ман намефаҳмам, агар чаро аз сохтани роҳҳо ман таъриф намекунам. Барои ин чиз барои ман як чизи оддӣ аст, як чизи як вазифаи аввалин дараҷаи на ин ки Раҳмонов, балки Вазорати нақлиёт аст, ки оддитарин чизе, сохтани як роҳ, сохтани як мактаб, сохтани як беморхона, сохтани як, хоб, бунгоҳи тиббӣ, ин чизое ҳастае, ки ниёз ба касера ташаккур гуфтану мерси, хеле олӣ коркардӣ нест, ба хотире ки ин вазифа ва масъулияти ҳар як ниҳод аст, ҳар як роҳбар аст, ҳар як касе дар ин бахш роҳбару масъул аст. Ба ҳамон хотир ман аз ин чизо ҳеҷ гуфтам. Агар ман боре бинам, ки як, намедонам, статуси тоҷик дар арсаи байналмилалӣ меравад, дар болотарин мақом ҷо мегирад, ки дар ҷаласаи Созмони Милали Муттаҳид, дар ҷаласаи сарони кишварҳои таслимгиранда, тасмимгиранда мераванд, аз ин проект, аз ин барнома ҳарф мезананд, вақт ман мефахрам, ки воқеан ин хизмат ва заҳматҳои ҳамарӯза, 24 соата, ҳамасолаи ҳукумати имрӯзаи мо аст, ки фарзандони ин ватан, донишҷӯҳои ин ватан, афроди ин ватан аллакай роҳ ёфтанд дар болотарин мақомҳо. Вале вақте мо мебинем, ки тоҷик фақат шата мехӯрад, тоҷик қатор шудааст, мисли ҳамо афсару солдат дар кӯчаҳои Русия сарсону саргардон мондааст, дига маҷбур ҳастам ман аз ин бадбахтӣ гап занам. Ӯ чизои чирту пуртое, ки гиҷора сохт, гиҷора лента бурид, гиҷора канд, гиҷора кард, онҳоро вел кунем, онро монем ба ҳамун табақаи худшон, як гурӯҳи чоплусое, ки доранд, чи дар дохил, чи дар хориҷ. Онҳо дига ҳар чӣ мегӯянд худшон ва мо аз мушкилотҳо мегӯем, то роҳи ҳалли ӯ пайдо бишавад. Аз мушкилот, аз бадбахтӣ, аз зулм, аз ситам мегӯем, ки то роҳи ҳалли ин гирифта бишавад. Инам як, намедонам, агар тараф ин намуда хиёнат ва бадбахтӣ мебинам, ман ира намуда мегӯм, инам будани ҳисси ватандӯстӣ дар қалбу имони ӯ ҷавоне аст, ки мебуро аз ин мушкилотҳо гап мезанад, мебуро аз ин бадбахтиҳо гап мезанад, ки сари роҳи ин гирифта бишавад. Ҳукумати солим баръакс барои барнома маблағ ҷудо бикунад. Ҳукумати Раҳмонов бояд бишина, болои барнома маблағ ҷудо бикуна, дастгирӣ бикуна, бага: бале, имрӯз шумо аз мушкилотҳое меге, ки мо гӯшҳои мо кар аст, намешунавем. Шумо сабаб мешавед, ки дарди як зана, як модара, як муҳоҷира мо мешунавем ва мо дунболи ин мерем, ҳал мекунем ин кора. Агар ҳукумати солим ақл боша, биёя, ин проекта дастгирӣ бикуна, ин барномаро дастгирӣ бикуна. Ҳазорҳо, миллионҳо сомоние, ки меравад, дар ҳамун чорта гурӯҳи чорта пуртои авангард сарф мекунад, ки ба ҷуз аз лесидану ба ҷуз аз ҳамун тамаллуқкорӣ чизе нест, биёем, маблағҳоро болои барномаҳои реалӣ сарф бикунем ва баъд результат бигирем, ва баъд результат бигирем. Ӯ бар маблағҳоро вақте болои ҳамон афсонаву чирту пиртҳо ва наму чизҳои бемаъниву лофи бемаънӣ вақте сарф мекунед, табиист, ки шумо аз ӯ результати хуб пайдо намекунед, табиист. Хоб, дохили мавзӯъ мешавем, дӯстони азиз. Албатта, барномаи гузашта мо як каме мушкилӣ доштем дар студияи барномаи «Садои мардум». Ҳоло ҳам мо мушкилотҳоро дорем, вале иншоалло явош явош дура мо дунболи ҳалли ин мушкилот ҳастем ва аз мардумам талаб кардем, хоҳиш кардем, ки ҳамватану агар ҳар касе ки дар ин ҷабҳа бо мо ҳастен, албатта, ҳамватанони берун аз Русия, ман хоҳиш мекунам, ба ман муроҷиат мекунам баъзе аз ҳамватанон дар дохили Русия, вале онҳоро мемонем барои ҳамо мушкилотҳое ки худшон имрӯз болои саршон меояд. Мо берун аз Русиярам теъдоди кам надорем ҳамватаное, ки агар воқеан ҳадафшон сарбаландии миллат боша, ҳадафшон баргаштан ба ватан боша, сохтани ҷомеаи солим боша, аз ин проектҳое ки мардума ба даъват ба солим бедор кардани афкори мардум, вақте барномаҳоеро мебинем, дастгирӣ бикунед. На фақат манзурум барномаи «Садои мардум» аст. Имрӯз дар портали иттилоотӣ барномаҳои зиёде аз мухолифин ҳастанд, ки онҳо ҳам ҳадафшон бедор кардани фарҳанги сиёсии мардум аст, бедор кардани, хоб, афкори мардум аст. Биёен, сармоягузорӣ бикунед, маблағгузорӣ бикунед. Чаро бояд бетараф бошем? Чаро? Марҳабат кунед ё ки биёен, дар сафи пеш бошед. Шуморам ба хотири фардои фарзандотон, ба хотири фардои ин миллат, ба хотири фардои ватантон бетараф набошед. Дар як ҷабҳае саҳм бигузоред, то оянда дар назди виҷдонтон лоақал ҷавобгӯ бошед. Ман ҳар вақте ки бетарафии ин миллата мебинам, ёдам мерава ба мардуми Курҷистон. Дар Олмон як баъзе маврид дар кӯчаҳо баъзе як нафарҳоро мебинем, ки дар ҳамон рӯи ҷойҳое ки нафар зиёд аст, мардум, яъне ки ҳамарӯза чакар мезананд, давр мезананд, дар ҳамон рӯи замин мешинанд, парчамҳои кишварҳоро мекашанд: Тоҷикистон, USA, Фаронса, Итолиё, баъд мерава Курҷистон, Афғонистон. Бибинем, ки мардуми ҳамон минтақа зиёдтар мерава болои ҳамон парчамшон сент аст, рубл аст, намедонам, пайса аст, як чизое мемонанд. Агар қиёс бикунем, болои ҳамун сарзамини парчами Курҷистон мардум маблағ зиёд мегузоранд. Вале ҳамун чизе ки нест, аллакай арзи ҳастӣ надорад, ҳамун ба номи як ватан Курҷистон арзи ҳастӣ надорад. Вале мардум, ин баёнгари ӯ аст, ки мардум орзу дорад, мардум иштиҳо дорад, ки мо ҳам мин ҳайси як ватан дошта бошем, ки бифахрем. Аммо мебинӣ, нест, як ватани арзи ҳастӣ надорад, вале мардумаш дар ҳар гӯшаву канори дунё ватан мекобад. Шумо намедонам, агар ки ёро қиёс мекунем, ман воқеан ҳар вақте ки мебинам, як изҳори нороҳатӣ мекунам, ки худо накарда ба ин сиёсати пасту хато, ба ин мардуми хобу ғафлатзада як рӯзе марам айни ҳамин мардум мешавам. Як рӯзе марам мебинем, мерам болои парчами серанги Тоҷикистон, болои аммо ситораҳои зебош чанд дираме мемонему мешинем, мегӯем: «Ҷон ба қурбони ту, эй меҳани хунин кафанам». Ватан мегӯем, Тоҷикистон мегӯем, вале ҳеҷ ҷоеро мебинем: як қисмаш дар Ӯзбекистон, як қисмаш дар Афғонистон, як қисмаш дар Эрон, як қисмаш мустамликаи Русия, як қисмаш рафтааст, дигар арзи ҳастӣ надорад. Ҳамин аст, ки қабл аз ӯе ки мо дар ин ҳолат дучор мешавем, воқеан дура мо бояд назар кунем, ки сиёсате ки Раҳмонов пеш гирифтааст, кишвар 3,2 миллиард қарздор аст, 3 миллиард 200 миллион доллар кишвар қарздор аст. Мардумша бинед, ки аз се як ҳиссаи мардум дар хориҷ аз кишвар қарор дорад. Фазои сиёсата бибинед, сиёсати хато, ҳама чоплус, ҳама лаганбардор дар сатҳи вазиру сарвазиру раису маҷлису кабиру, ҳама ин як манофеи як нафара дифоъ мекунанд. Ҳама ҷо ғасби моликият шудааст, миллион миллион долларҳо аз Тоҷикистон хориҷ мераванд, баъдом куҷо мардум дар урони фақру бечорагӣ қарор дорад. Ҳамаи ин охириш ба куҷо мерасад? Ё ки ин миллат ниёз ба як ҷавонмарди воқеӣ дорад, ки аз байни мову шумову онҳо вайҳо истод бишава, дифоъ аз ин хок сарзамин бикунад, ва ё ин ки мову шуморам як рӯзе мешавад, ки дар хаёлҳомон, дар зеҳнҳомон фақат ватан мегӯем, болои кадом парчаме мерем, оби дида мерезем, дар лайфҳо мебирем, дар пушти сармон парчамон байрақ мондагиаст, вале арзи ҳастию ватан надорад. Тамом. Аз ин зиёд дар аватаркаҳои саҳифаҳомон парчами Тоҷикистонро мемонем, дар либосҳомон пешошон парчами Тоҷикистон, дар саромон тоқаи тоҷикистонӣ мепӯшем, вале арзи ҳастӣ надорад, арзи ҳастӣ надорад о ватан. Ба ин чиз интизори ин чиз бошем. Ҳамин бехобӣ, ҳамин беғайратӣ, ҳамин набудани шуҷоат, набудани номус. Бубинед, як гурӯҳи бузург дар Русия зери таҳқиру зери дашному зери лату зери шата қарор мегирад. Ҳеҷ касе аз ин миллат садо баланд намекунад, ҳеҷ касе. Як боре ҳамо изҳори нигаронӣ як фарди фаъоли ин миллата намебинем. Як гурӯҳе боре пайдо намешавад, ки аз ин бадбахтӣ гап зананд. Ҳазорҳо нафарро мебинем истод кардан дар кӯчаҳо, шатахате мезананд, таҳқиршон мекунанд, мебаранд дар ким кадом ҷангҳои бемаъне мекашандшон. Ҳеҷ боре ҳам дар симо як вазир, як раис ин қазияро ҷиддӣ бо таври бояду шояд ҳарф намезанад. Ҳеҷ боре ҳам ё дар лайфҳо набаромаданд бо мардум ҳарф назананд. Ҳеҷ боре ҳам як нафар набаромад бигӯяд ин қазияро ҳукумати Раҳмонов бояд бо таври бояду шояд дунболагирӣ бикунад. Касе набаромад аз ин бадбахтӣ гап занад. Охири ин ҳама чи аст? Охири ин ҳама бадбахтӣ мо ба куҷо мерасем? Ҳоло ҳам вақт дорем, ҳоло ҳам фурсат дорем, ки бишинем болои ин нуқтаҳо фикр бикунем, андеша бикунем, ки худое накарда як рӯзе ана ҳамон аз як миллати мазлуми беватани парешон дар гӯшаҳои канори дунё набошем, ки дар зеҳнҳомон фақат Тоҷикистон бигем, тамом, дигар ҳечи дар практика амалӣ вақте нигоҳ мекунӣ арзи ҳастӣ надорад. Ба умеди сохтани кадом имиҷи кадом роҳбар нашавем, умед накунем, ки ӯ пешвои тоҷикони дунё, тамом дунёро тоҷик мегардад. Онҳо як гурӯҳи фурӯхташуда манқурт ҳастанд, як гурӯҳе ҳастанд, ки шикамҳои аждаҳошон ҳеҷ гоҳ пур нашуд, ҳеҷ гоҳ пур нашуд. Як гурӯҳе ҳастанд, ки фардҳои беҳтарина зиндон мекунанд, беҳтарина мекушанд, беҳтарина беватан мекунанд. Ин худаш баёнгари аст, ки кишвар оҳиста оҳиста дар ҳолати нобудӣ рафта истодааст. Ин баёнгари набудани адолат ва сиёсат аст, баёнгари набудани ақлҳои солим дар он макону дар он минтақа аст. Ҳама ин оҳиста оҳиста мо шуморо мебарад ба нобудӣ, ба бадбахтӣ, ба аз байн рафтани як миллати бузургу ба фарҳангу ба номусу ҷо мебарад. Биноан аз ҳамаи азизон, аз ҳамаи дӯстон, аз ҳамаи касое, ки маро мешунавен, даъвои ватану ватандорӣ дорен, аз имрӯз қадамтонро мустаҳкам бигзорем. Ман намегӯм, ки шумо ҳаматон бояд буроен истеъфо Раҳмонов бигин, хоину қотил бигин. Не, ҳаматон дар риштаи худтон мутахассис ҳастен, ҳаматон дар бахши худтон метавонед ба ин ватан, ба ин хок кӯмак бикунед. Ватан имрӯз ба андозаи ана ҳамун модаре ҳаст, ки дар як бадбахтие қарор дорад, ҳамаи фарзандош таркш карданд, рафтанд, як фарзанди угай дорад, ки болои ӯ таҷовуз мекунад. Як аҷнабӣ омадааст, ӯро дар оғӯш гирифтааст, чикор бо роҳи зӯрӣ дар ҳаққи ӯ модар таҷовуз дорад. Ана ҳамина дар зеҳнотон ҷо бикунед, ки ватан модари ҳар яки мову шумо ҳаст. Имрӯз дар ҳолате қарор дорад, ки мову шумо вайҳову онҳо таркш кардем модара, ва аҷнабӣ омад, ӯ модара дид, ки касе дар гирду атрофаш нест, фарзандош аз ин дифоъ намекунанд, фарзандош таркш карданд, омадан бо роҳи зӯроварӣ дар ҳаққи ӯ таҷовуз дорад. Ин ҳамин хулосаи ана ҳамун набудани масъулияти мову шумо ҳаст. Ҳар яке дар зеҳнотон ватана ба ҳамин андоза қиёс бикунед. Ӯ ватане, ӯ модар аст, фикр кунед. Модари мо шумо аст, ки мо шуморо тавлид кардааст, мо шуморо ба воя расондааст, мо шуморо калон кардааст, дар оғӯшаш гирифтааст, нон додааст, об додааст, вале мо шумо ба по истод шудем, ӯро тарк кардем, ба дуриҳои дур тарк кардем, ки дигар дар зиёд мо намебиёд, ки мо дубора аз он модар, ки моро калон кардааст, дар уҷа хуни ноф мо рехтааст, давраҳои бачагимон гузаштааст, давраҳои мактабхонимон гузаштааст, беҳтарин рӯзҳо вазъиятҳомон гузаштааст, ӯро мо фаромӯш кардем. Кадом кишвари хориҷӣ барои мо беҳтарин кишвар шудааст, пулҳои хориҷӣ барои мо беҳтарин сармоя шудааст, моторҳои хориҷӣ барои мо беҳтарин мошинҳои замонавӣ шудааст, толорҳои варзишии хориҷӣ барои мо маскану макон шудааст, ғизоҳои хуби туркиву арабиву намедонам амрикоию африқоӣ барои мо шумо болаззат шудааст. Дар ин фикр рафтем, вале фаромӯш накунен, ин хона қашанг аст, вале хонаи ман нест, хона хонаи мо шумо нест. 100 сол бигзара, мо бо ту аҷнабӣ ҳастем, муҳоҷир ҳастем, вале бозгашти мо як рӯз, як рӯз ҳатман барои ватан мо бошад. Фарҳанги бегона, дили бегона, расму русуми бегона ҳеҷ гоҳе мо шуморо ба мақсадҳое, ки дорем, намерасонад. Агар аз худат набинӣ, мутмаини масъулияти фарзандону фарзандони фарзандот бош, ки масъул ҳастӣ ва фардо дар рӯзи қиёмат ба ин фарҳанги бегона, ба ин дини бегона, ба ин расму русуми бегона ҷавоб медиҳӣ. Ман намехоҳам зиёд дига дар ашула бихонам баротон, ман намехоҳам дига шуморо маҷбур бикунам, ки ватантонро дӯст бидорен. Айло дӯст медорен, марҳабо, чӣ зебо аст, чӣ масъулияти бузург аст. Чӣ иқдоми нек аст, ки худат аз дӯст доштани ватанат мутмаин бош, фахр мекунӣ. Аз ҳама бузург масъулият аст, ки ин рӯз агар ман аз ҳамин дунё бигзарам, бо як рӯсиёӣ, бо як дурӯғ метавонам назди Парвардигор бигӯям: эй Парвардигор, ӯ имконияте ки ман доштам, ҳамонро анҷом додам. Гумон кардем, мо шумо дар ҳамин дунё ҳамин муфт ба хондани чор ракат намозу рӯза гирифтан тамом ҷаннатӣ ҳастем. Эй мардум, даҳҳо ва садҳо та зиндониҳое ки умед барои мо шумо доштан, аз ҳисоби оно як гурӯҳ омаден, ҳуҷҷату паноҳандаву аснод гирифтаен. Ба Худо қасам, рӯзи қиёмат оно шикоят мекунанд болои шумо, фарзандони оно болои шумо шикоят мекунанд. Аз як Зайд Саид сар карда ҳазорҳо нафар истифода бурде, ай Иззат Амон ҳазорҳо нафарат истифода бурден, ай Ҳоҷи Ҳалим ҳазорҳо нафарат истифода бурден, аз Мақсуд Иброҳиму, аз Шавбаддин Бадалову, аз Раҳматҷону, аз дигару дигару, аз Ҳоҷи Умару ҳазорҳо нафарро дар парвандаҳотон истифода бурдагӣ ҳастен. Инро фаромӯш накунед. Агар динӣ дастен, аз ҳамон бачаҳои аҳли илму бачаҳои, ба гуфт, ба қавми дигар, мошоллое ки имрӯз дар зиндон ҳастанд, ҳаматон аз онҳо истифода бурдагӣ ҳастен. Онҳо дар зиндон интизори шумо ҳастанд. Ё ки дар ин дунё, ё ки дар рӯзи қиёмат интизори ҷавоби сахте бошед, ки шумо пурсида мешед. Шумо, эй мардум, рӯзи қиёмат пурсида мешед аз ин чиз. Биноан аз ҳаматон хоҳиш мекунам, мардуми азизи Тоҷикистон, чашмотонро боз бикунед, ки ватан ниёз ба кӯмаки мо шумо дорад. Шояд такрорӣ бошад баъзан ҳарфон, вале аз дард мегӯям. Дар ин ҷо ҳеҷ манофеи шахсӣ ман нахофтааст. Ман намегӯям, биё аз хонаи шахсии ман дифоъ бикунем, ки то ман бирам хонама люкс бикунам, як се ошёна бисозам, қаср бисозам дар дохилаш. Каре низ, не. Ман аз он ватане ҳарф мезанам, ки мара масъулият дорум. Манам дар он ҷо калон шудам, манам дар он ҷо обу нон хӯрдам, манам дар он ҷо давраи ҷавониву бачагим гузаштааст. Барои ман муҳим аст ӯ хок, ӯ сарзамин, ва манам хоҳиш дорам, ки ҳар яке узви ин ҳамватан биёен, якҷо бошем, яктан бошем, то болои ин масъулият китф ба китф шавем, мубориза барем ва ватана аз дасти як гурӯҳи номарду як гурӯҳи, намедонам, аждаҳорое ки ҳеҷ гоҳе сер нашуданд, дар 30 соли роҳбарӣ ино сер нашуданд, ки бубинед, чанд рӯзи пеш роҳбари як беморхонаи Ибни Синоро бурдан, қалва кардан, зиндон кардан. Максимальный, ба гуфти ҳарфо, 8 сол зиндон аст, бидуни чуну чаро, тағабозӣ. Агар тага меёрӣ, агар касе меёрӣ, ӯ банди худо 8 сол дар пешониш мера зиндон. Просто сармоя дошт, беморхона дошт, лозим шуд барои и гуруснаҳо. Ва мисли ин бо даҳҳо каси дига баъд аз ин бо қурбонӣ мешаванд, ки ҳалолшон бошад, чун гӯш намекунанд. Дилам барои онҳо намесӯзад, дилам барои онҳо намесӯзад, ки вақте меёрӣ, аснода муаррифӣ, нишоншон мете, ки э фалонӣ ибни фалонӣ, фалонӣ, аз ту чӣ кам буд? Рафт, зиндон шуд, навбати ту мераса, интизор буд. Вале дар гӯши фил хоб ҳастанд. Бовар ки ҳалолашон бошад.